Салому дуруд, бинандагони арҷманди ютуб-канали Рӯзномаи Ҷумҳурият ва мухлисони маҳфилҳои Фонус, минбари андеша. Имрӯз боз як меҳмони азиз дорем аз Самарқанди бостонӣ, муаллими азиз Амина Шарофиддинова. Бояд тазаккур диҳам, ки муаллима Амина Шарофиддинова бо як баҳонаи зебо ба Тоҷикистон, ба Душанбеи азизи мо омаданд, чун Рӯзномаи Ҷумҳурият якҷо бо шаҳрҳои Ҳисору Турсунзода ва ноҳияи Шаҳринав озмуни ҷумҳуриявии гиромидошти устод Турсунзодаро гузаронд ва ба ҳамин хотир муаллима омаданд, чун яке аз муаллифони рӯзнома, ки пештарам мақолашон дар рӯзномаи мо чоп шуда буд, ва яке аз иштирокчиёни фаъоли ҳамин озмун муаллима буданд ва мақолаашон ҳанӯз 4 июн дар саҳифаи 1 интишор ёфт бо номи «Ҷойгоҳи устод Мирзо Турсунзода дар Ӯзбекистон». Ва ин мақолашон аз тарафи ҳакамони озмун баҳои баланд гирифт ва муаллима як ҷои сазоворро ҳам ишғол карданд. Ва мо аз ин фурсат истифода бурдем, хостем муаллимаро ба студияи Рӯзномаи Ҷумҳурият даъват кунем. Хуш омадед, муаллимаҷон. Муаллима муаллифи китоби синфи ҳафт барои донишомӯзони забони тоҷикии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳастанд. Дар робита ба методологияи таълим, махсусан методологияи таълими забони тоҷикӣ барои тоҷикзабонон дар Ӯзбекистон, хеле корҳои назаррас кардаанд. Мехостем аз муаллим бипурсем, ки ин шабурӯз бо кадом корҳо машғул ҳастанд ва дар гузашта дар кадом муассисаҳо, дар кадом ниҳодҳо фаъолият бурданд ва ҳоло куҷо фаъолият мебаранд. Ташаккур, Бузургмирҷони азиз. Ман сипосгузори худро пеш аз ҳама ба масъулини ташкилкунандагони ана ҳамин ҷашнвора, озмун, яъне бахшида ба ҳамин 110-солагии Мирзо Турсунзода баён кардани ҳастам. Зинда бошед, сарбаланд бошед, хеле корҳои ҷолибу олиро ба сомон мерасонед, азизам. Ва имрӯз хешро дар қатори ширкаткунандагону ҳамин чӣ мебинам, ин хеле хушам аст. Баъд аз хатми мактаби олӣ фаъолиятамро аз мактаби 47-и ноҳияи Самарқанд ба вазифаи муаллими забону адабиёти тоҷик оғоз кардам. Ин соли 1988 аст ва аз ҳамон сол то имрӯз ман дар ҳамон институти такмили ихтисос аз услубиёти таълими забон, адабиёти тоҷикӣ, забони форсӣ ва таълими синфҳои ибтидоӣ сарукор дорам, азизам. Ҳоло чӣ кор ҳастед? Ҳоло ҳам дар ҳамон ҷо ҳамин дарс медиҳам ба устодон, ҳамин аз услубиёти таълим дарс мегӯям ба онҳо. Чун медонем, ки чанд рӯз пештар аз ин президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев меҳмони олиқадри Тоҷикистон, меҳмони олиқадри Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буданд ва дар Самарқанд як мактаб кушода шуд, мактабе, ки пурра онро Тоҷикистон бо тамоми таҷҳизоташ, бо тамоми шароиташ сохта, ба истифода дод ва аз ҷумла Ӯзбекистон ҳам дар вилояти Хатлон беморхона сохт. Яъне беҳтар шудани робитаҳо, беҳтар шудани муносибатҳои дӯстонии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон барои ҳам тоҷикони ҳудуди Ӯзбекистон ва ҳам ӯзбекони ҳудуди Тоҷикистон чӣ нақш бозида метавонад? Ин муносибатҳои дӯстонаро фақат як ҳафта аз ин пеш гуфта ҳисоб намекунам. Ин муносибати дӯстона 3 сол зиёд мешавад, ки ба ҳамин муносибат як хишти тиллоӣ гузошта шуд. Раиси ҷумҳури ҷадиди мо муҳтарам Шавкат Мирзиёев бо ҳамфикрӣ, ҳамраӣ бо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле кори аҷибро ибтидо гузоштанд, яъне марзҳоро боз карданд, даст аз дасти ҳамдигар гирифтанд, аз бозуи ҳамдигар гирифтанд, дасти дӯстӣ ба ҳамдигар дароз карданд. Ин дасти дӯстии ин ду инсони шариф, ин дасти дӯстии ду кишвар, мардуми ду кишвар буд, азизам. Ва мана охирин Ташрифи раиси ҷумҳури муҳтарами мо Шавкат Мирзиёев ба Ҷумҳурии Тоҷикистонро мо хеле бо хушнудӣ пешвоз гирифтем ва чашми умед дорем аз ин чиз, ки дар оянда бозам беҳтар мешавад робитаҳо. Дар Самарқанд, дар ноҳияи Ургут мактабе боз шуд. Мо ташаккур мегӯем ба ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, ки бо чашми нек нигоҳ карданду ӯ мактаба боз карданд. Беҳтарин мактаб аст, бовар кунед, сохташу ҳама тарафа, китобхона. Шумо будед онҷо? На, азизам, ман набудам. Ман ҳатто дар ҳамун маросими ифтитоҳи ҳамун мактабро медидам мустақим. Ҳатто бисёр нафарон, шогирдонам омада аз ман маслиҳат мепурсиданд, ки муаллима, мо бояд унҷо бошем, мо чӣ кор кунем, чӣ гӯем, кадом шеъра гӯем, чӣ сухан гӯем. Ман ба дӯстонам ҳамин чиза, баъзе чизои маслиҳат медодам ва хурсандии мардумро ҳадду канор набуд. Ҳатто вақте ки омаданд шогирдони ман, муаллимҳо омада гуфтанд, ки муаллимаҷон, он қадар китобҳои тоҷикӣ дар китобхона. Медонед, барои мо, тоҷикони Ӯзбекистон, ана ҳамин набудани китоб ин муаммои аввалин дараҷа аст ҳозир, бовар кунед. Ва ҳамон китобҳое дида, ҳамаи ино омада мегӯянд, ки чӣ кор кунем, ки ҳамон китобҳо дар китобхонаҳои мо ҳам бошанд. Насиб бошад, мо умедҳои зиёд дорем ва мешавад ин чиз дар оянда. Ман Тоҷикистон меоям, бовар кунед, аз ҳамин хурсандӣ дилам аз қафасаш ҷаста мебарояд. Ин қадар китобро мебинаму, медонед, ман мегӯям, ки ин китобҳоро ман дида истодаам, то қадри имкон пайдо мекунам. О, кош ина омӯзгори забон адабиёти тоҷикам медид ё медошт, ё хонандаи ман медид ин чиза. Ҳоло ки озмуни ҷумҳурият дар ҳудуди Ҳисору Шаҳринаву Турсунзода гузашт ва унҷоҳоро тамошо кардем, таассуротатон аз унҷоҳо чӣ хел аст? Беҳтарин, олитарин, Бузургмеҳрҷон. Ман, медонед, баъзан мегӯям, ки э Худои меҳрубон, намедонам, ин тасодуф бошад ё ман бандаи дӯстдоштаи ту бошам, ин қадар имкониятҳоро ба ман медиҳӣ. Ман хеле дӯст дорам Тоҷикистона, на ба он хотир, ки ман инҷо хешу ақрабо дорам. Масалан, ман хешу ақрабои хунӣ надорам инҷо, Бузургмеҳрҷон. Ман охирин як нафара доштам, ҳамун яке аз олимҳои барҷаста, ки хеле саҳим буд ба пешрафти робитаҳои ҳамин адабиётҳо, густариши ин робитаҳо, танқиди адабӣ, тарҷумаҳо, беҳтарин мутахассис буданд, Шодиқулов Ҳамроқул. Охирин нафар ҳамун тағома доштам. Баъд аз реҳлати он кас ман ҳеҷ каса надорам, лекин тамоми тоҷикистониён, ҳамаи шумо ҷони ҷигари ман ҳастед. Бале, мо ҳамхуни шумоем. Дӯст медорам ҳаматона. Ман ҳамин Тоҷикистон вақте меоям, ҳамин қадар роҳат ҳастам, бовар кунед. Барои ман шарт нест, ки нафаре маро шиносад ё нашиносад, ё ҷое мана даъват кунад, ё эҳтиром кунад, лозим нест. Ман ҳамихе дар кӯчаҳо қадам мезанам, ман мардуми хушбахта мебинам, мардуми хушрӯз, хушрӯя мебинам. Ман ин қадар пешравиҳои кишвара мебинам, ободия мебинам, ин қадар навиштаҷотҳои тоҷикия ба забони худам мебинам. Ҳамин чизҳо ба ман як нерӯ мебахшад, азизам. Ва ман намедонам, баъзан Худоро шукр мегӯям, ки э Худоҷон, чӣ хел мешавад, ки ту ба ман имконият медиҳӣ, ки нисбати дигар хеле касон мехоҳанд, ки Тоҷикистон биёянд имрӯз, нисбати онҳо ба ман чӣ хел имконият медиҳӣ ту, ки ман меоям инҷо. Ман шукр мегӯям аз Худои меҳрубон, аз ҳамин сиёсати одилонаи ду кишвар, некназариҳои шумоён, азизон. Ва мана ин бор шумо даъватам кардед, то ки ман иштирок кунам ба ин озмун. Аз ин каме пеш маро шаҳрдории Панҷакент, донишгоҳи омӯзгорӣ расман даъват карданд, ба ҷашнҳои лоиқхонӣ иштирок кунам. Ин қадар таассуроту ин қадар ман мехоҳам, ки дар ин гуна чорабиниҳо ҳар як тоҷики ӯзбекистонӣ иштирок кунад. Ва ин, медонед, чӣ қадар нерӯ мебахшад ба онҳо. Ман аз дидани Ҳисор, Дар Ҳисор хеле пеш будам, ин қадар ободӣ шудааст. Ин ҳамон қалъая обод кардаанд, замоне ки унҷо шоҳ менишаст. Имрӯз бинед, мадрасаи Ҳисорро бинед. Имрӯз ҳар яки ману шумо метавонем унҷо равем. Унҷо Самарқанди хурди мода унҷа. Азизам, он қадар рави, фикр кунӣ аз гузаштаи худат, аз имрӯзат, аз ояндаат ва ҳамин пешравиҳое мебинию ҳам ифтихор мекунӣ. Бузургмеҳрҷон, ман, медонед, қадам мезанам дар ҳамин кӯчаҳо, дар кӯчаҳое ки Бобоҷон Ғафуров қадам задааст, Айнӣ, дигарон, Шотемуру дигару дигару. Махсуму. Ба Худо ки ҳар яки шумо аз ин ҷо қадам задед, ман ҳам аз ин ҷо қадам мезанам. Муҳаммадҷон Шакурӣ, яке аз ин қадар умедбахштарин устодонам ҳисоб мекардам ман он инсона. Мегӯям ки наход ки дар ҳамин кӯчаҳо ҳамонҳо қадам заданду ман ҳам қадам мезанам. Ин ҳам ифтихор аст бароям, ҳам масъулият аст, азизам. Масъулият бар дӯши ман бор мекунад. Ман дидам аз шаҳри Турсунзода, ман, бовар кунед, ҳам шармам меояд, ки боре ҳам набудам унҷо. Ин қадар сол ба Душанбе мебиёям, лекин набудам унҷо. Ина ҳамин дафъа ба туфайли шумоён, азизон, ман унҷо будам, дидам аз он деҳае ки як Турсунзодаро ба дунё ҳадя кард, он як нафаре ки дӯстӣ гуфт, сулҳ гуфт, осоиш гуфт. Ва имрӯз ана ҳамун дӯстиву осоиш асос аст, ки ману шумо ин қадар хурсандонаву ободу озод зиндагӣ мекунем. Ва имрӯз ба қаҳрамони миллии мо мубаддал гашт вай, Турсунзода. Рӯҳаш шод буд, илоҳо. Бо сари баланд, бо сарафрозиҳо, ободкориҳо, пешравиҳо зиндагӣ мекунем, даст аз дасти ҳамдигар мегирем, ба сари мақсад якҷоя меравем, мерасем. Ҷудо ҷудо не, ҳаргиз ҷудо ҷудо ба мақсад нахоҳем расид, дар якҷоягӣ мерасем. Ва умед дорам, ки ҳамин дар оянда, чун пешина дар Самарқанд як Тоҷик китоб доштем, ин қадар ҷои дӯстдоштаи мо буд. Кай намерафтӣ, саҳар меравӣ, чошт меравӣ, кай намеравӣ, пури одам буд, зеро корвони китоб дам нагирифта, паяш канда нашуда аз Тоҷикистон мерафт. Охир дар ҳамин Тоҷик китоб, ҳамин Тоҷик китоб гуфта нависта мемонданд. Ҷои беҳтарин буд, ҷои дидорбиниҳо, мулоқот, китоб хариданҳо, ҳама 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 чиз буд он ҷо. Як маркази маънавият буд. Ва ман хушбин ҳастам, азизам, бовар дорам, ки дар ҳамин ояндаҳои наздик ин қадар китобҳоро ман дирӯз боз пайдо кардам ва хеле хелеашро мутаассифона ҳоле ба даст наовардаам. Ҳамин китобҳо рӯзе ба Ӯзбекистони мо ҳам мераванд. Муаллиме ки аз китоб ҳарф задан, худашон ҳам сафири китоб, сафири маънавият ҳастанд ва дар вазнинтарин лаҳзаҳо, рӯзҳо аз ҳамин сарҳад рӯзномаю маҷаллаю китобҳое мекашонданд ба Самарқанд. Ҳамин рисолата имрӯз ҳам идома дода истоданд. Имрӯз ҳам муаллима аз он тараф чандин ба дастшон 10, 15, 20 нони Самарқанд мебаранд, аз инҷа 40, 50 китобо гирифта мебаранд. Бояд ёдовар шавам, ки муаллима аз ҳамин суҳбати охиринашон, аз пешниҳод, аз орзуву омолашон пайдост, ки аз ҳамин минбари баланд, аз Ютуб канали рӯзномаи Ҷумҳурият ба ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ, ки орзуи дидани Самарқанди бостонӣ, орзуи дидани Регистонро дорад, ҳатман ҳамроҳаш чанд китоб барад. Беҳтарин тӯҳфа барои самарқандиён китоб аст. Бинандагони арҷманди Ютуб канали рӯзномаи Ҷумҳурият, меҳмони мо буданд Амина Шарофиддинова, омӯзгори забон ва адабиёти тоҷик, аълочии маорифи халқи Ӯзбекистон ва устоди Донишкадаи бозомӯзии омӯзгорони вилояти Самарқанд. Аз омаданашон, аз оне ки на танҳо ҳамчун як иштирокчии озмуни мо омаданд, балки муаллима низ соҳиби ҳамин марзубум, соҳиби ҳамин ватан ҳастанд, ба ватани худашон, ба шаҳри нозанини худашон хуш омаданд. Вақте ки номвожаи тоҷик мегӯянд, вақте номвожаи Тоҷикистонро ба забон меоранд, муаллима Ашк мерезанд, ки худатон шоҳид будед. Муаллими ҷони азиз, бори дигар ба Душанбе, ба Тоҷикистони азиз хуш омадед. Саломат бошед. Ташаккур.